як конверт хта интизорай. Ҳардитон ёфтед, ақаллан ба ҳамин байни ҳардит давлат шаёвен сол шама хид мегум. Давлат шабиё биё. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Имрӯз мо дар букмекерски контораи Рахш социалный экспериментмона мегзаронем, яъне 6 футболист. Мавзӯи мо имрӯз футболистоам танҳо ва кадом нафаре ки ҳамин 6 нафар футболисторо ёфтанд, мо имрӯз 3 конверт неу 5 конверт разыграт мекунем. дар ҳар як конверто яъне маблағи муайян денежный приза кадом нафаре ки ёфт соҳиби ҳамин конверт мешавад. мо сар мекунем ҳар як участник шумо тамошо кунед то охирша ва переключаться накунед. ҳамроҳи ма биё якта ба якта сар мекунем. Салом алейкум бачаҳо. Созе нағзи кӯронтон хубай. Ҳамин мо социалный эксперимент дорем, бозияи розыгришай. Агар шумо ҳамин 6 нафар футболисторо ёвен, соҳиби як конверт мешин. Мақсад конверта денежный призай. Ин бозия ки ягон видеои чи нест, социальный ролик YouTube рост мерава, UGP Ҷавлон каналда. По желанию бини, агар интерес боша, ҳамин 6 нафара ёфтен, соҳиби як конверт мешин. Агар наёвед, саломат бошед. Не, 6 таша бояд шумо ёвед. Чиса интересай бозия. Я минут вақт агар сдаюзвен, ма худа метонам гӯму, но ба шӯи дигар соз бародар тамошо кун. Пеле, Роналдо, Месси, Фатло, Мишел Платини. Онам якташ кам тарак азартайда. Андрей Силва. О, номи русию, русиш бразильский. И бразилец, а? Хай соз бародар тамошо ку бозияй. Мақсад. Хай брат, агар наёфта бошӣ бо дальши дигаро мепурсима. Саломат боше барои иштирок кардантон. Бошем бародар. Гап не. Пока что мимо пролетит, как наёфтак, зибо дальше мере мепурсим, ку чӣ гап мешавад? Бародаро бозиро возобновит кардем. Марҳамат на интерес. Кадоме ки мехоҳад, кадоме ки интерес дошта боша, брат, ҳамин 6 нафара ё соҳиби як конверт мешид, денежный приз дора. Мақсад социальный ролика YouTube ягон чизи бемаънӣ нест. Кадоме ки иштирок кардани бачаҳо марҳамат. Ина брат? Марҳамат бозӣ ки брат биги ба ҳазур ма ҳамин хидат гир, хидат қа. Ҳамин 6 нафар бояд биёвед. Не, ҳамин 6 кас, ҳамин 6 нафар шаб шумо ёфтен, соҳиби як конверт мешин. Мақсад ки бояд ҳамаша биёвед. ҳамаш, ба фикрам ки ҳамаш шиносай. Инай брат ози мебина, наёфт бо дальше. На интерес бини бачаҳо. Хитон. Draxler, Pele, Messi, Ronaldo. Яке гуфти? Фатло, Месси, Пеле, Роналдо. Draxler. Не, камтар хато кардем. Динамо кие Соли ки б Draxler роли мумкин таваллуд шидаги наба. Следующий бародарон. Бине. Ҳамин 6 нафара ёвен.
конверт ҳамо бояд разыграт кунем мақсад чӣ корем پله میشه پلاتینی رونالدو Ёш не ёш медонам ан намекунам. همه میگو ана охиронгӣ мондагӣ Медонам охидам ака. яки кадоме ё фаҳм мегирад Фаҳмидам. не бародарои дигар бошед мебине папитатса мекуне ҳами 6 нафара мумкин меёве но бояд донем Без буза мекунам ки. ягон кас наёфт маҷбур мешавам ки худам ҳамаша бугум баъд но конверта разыграт накунам конверта натем умне баъд سوال دیگه البته کامل хай майла ина футболистора наёфтем як савол дорам ҳамин савол ма кадоме ёфт мақсад уже заметка мекунам кадоме ёфт як конверта мегирад рӯзе якум чемпионати ҷаҳон дар куҷо гузашт кадом сол гузашт ва кадом даста чемпион шуд Якум чемпион ҷаҳон. оид ба футбол кадом сол не уругвай чемпион шудаги дуруст дар кадом давлат гузашт не мимо кадом сол ва дар кадом давлат қариб наздики уно ҳамид сол шаё 1950. не не ҳозир гум агар як савол як чиз дигар ҳар дутон ёфтед но ақаллан ҳамин байни ҳар ду давлат шаёвен сол шама худ мегум Davlat çabıyor biyo. Uruguay çempiyon şuda bu. уругвай чемпион шуд اروگوای دا اروگوای дар уругвай соли Sol çabıyor. Aka biyo. не ака солаш мондагия Oz aka gupti sol çabıyor. ҳай гап нест ман ваъда додам сухан кардам ами гуфтам ами брат агар ёва байни ҳар дутона мисол худат уругвай гуфти ӯам уругвай гуфт лекин ай брат давлат шаёфтак дар уругвай шуд соли 1930 брат чемпион шудагиай уругвай якум сол якум чемпионат саломат бошен биё брат даста биҷиқем хай ай ҳеҷ чидам брат аз душа созен дига ҳама ништага ягон казид нест саломат бошему дальше дига букмекерски контора мерем ва уҷа месанҷем ҳама дар раҳмат барои иштирок шахсан ба рахш букмекерски контора раҳмат ва мо дальше бо дига контора мерем месанҷем боше бародарон назди паворот колхоз Россия переместиться кардем омадем дальше букмекерски контораи рахша ва ҳамин бародар чита подозрительно нигоҳ дорози ба фикрам ки бозӣ карданиа зимо мефаҳмем салом алейкум брат корот хубай ҳама тинҷ социальный роликай мо дар ютуб канал дорем ва тематикаи мо футболай ай худат брат ҳами 6 сурата отгадат кун соҳиби як конверт мешӣ конверта мақсад денежный призай просто отгадать кунем 6 каса и як конверт хта интизорай Пеле Криштиану Роналду Месси се каса ёфт ҳамеша ёви анаша подсказка мекунам хеле мо навстречу мерем да Яшин неста или Яшин? О, чёрка, самый сложный шаёв, короче. Сложный шаёв, так, тамом. Як ду каси дига мондаги, як таш тоҷики хидмонай. Истиқлол да бозӣ мекунад. Да, диди нама бо подсказкат кадистам. Қариб омади, брат, қариб. Ҳами конверта наздик шудести, но короче Мессия брат ёфти, Пеле ёфти, Криштиана ёфти, Лев Яшина ёфти, ду каси дига монд. Фирдавс мимо. Короткий подсказка метонам кунам. Фатхуллоев.
кашола, саломат. Гап нест, последний, брат, от души гап нест, все, последний надо отгадать. Ты чисто уже... Последний. Сурат шда ҳамиҷа ҳастай, но сурат шда ҳамиҷа ҳаст, но мо тия иҷозат наметем барои хестан, барои ки номша мебинӣ уже, номш кашола. Француза подсказка, последний. Президент чиза, куй, Да, Платини нест? Мишел Платини, братуха. Ёфти, гап нест, брат. Ҳами конверт. Хтай чистай, канал UGP Ҷавлон. Натуре на самый сложный буд Лев Яшин, а ми брат ёфтак, но Мишел Платини хай суси рулетка кадем ёфт. Хай гап нест, брат, от души бош саломат. Гап нест. ба ҳами бародаромо имрӯза социални роликмона ҷамъбаст карданем. Тамошо кунед, бозӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед, фикрҳои худтонро нависен ва мо букмекерски контораи Рахша раҳмат гуфтанем барои он ки моро иҷозат додан дар ҳами конторашон мақсад ҳами социални роликмона гузаронем ва ма фикр мекунам ки ролики мо бениҳоят шавқовар гузашт. Бачаҳо бурд кардан, 2 конверта буридан ва 3 конверти дигаш мондагӣ ҳафтаи оянда насиб карда боша, мо боз як социални ролики дига мекунем. Шумо саломат бошед.